таланти шуморо дигар одам нестем. Аки дигар Тоҷикистонам мада махсулае ки трек боша. Хоҳем ки ғолиб шем ва 500 сомона бигирен, хеле товуштем, анам хеле лучши чемай диктофон чи раис. Приза фақат якум ҷо мегирад 500 сомона. Тамом. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ ва ба шумо як хабар расонданем ки аки дигар Тоҷикистонам концерт, футбол, ҳар хел спортивни ёки ҳар хел мероприятияҳое ки одамо ҷамъ мешаванд ҳамвора отменид кардан ва сабабаш худтон медонед барои чиай ва морам дигар дар фикр задем ки барномаи талант мон чӣ хел мешавад барои ки уҷа дар перо ҷамъ мешиданд. Як бор дар комментариҳо бисёриёт мегуфтанд ки ҳам таланти шуморо дигар одам нестем 5-6 репел вечна иштирок мекунам ва мо ба як хулоса омадем ки аки дигар дар барномаи талантмон ҳама иштирок кунанд чӣ хел видеора съёмка мекунӣ, репта мехонӣ ва мо дар роҳӣ мекунӣ. Лек 11 шарт дорад ки ҳамин шартҳоро агар иҷро кунӣ вероятности ғолиб шиданат зиёд мешавад. Вақто медонем ки ҷои якума рафта 500 сомонае ва шартҳои мо хеле дар телеграми 221 су силкаш дар комментария ҳаст. Бидроем дар онҷа минусовкоам ҳастанд, баъд шартҳош ҳастанд. Чӣ шартҳо дорад? Якум шартша мегӯяд ки трек бояд бошад. Трек яъне 16 мисраи хеле мешавад, но вероятности бой додантон калон яъне мумкин ки мада махсулае ки трек бошад. Мисол айда куплет ва як припев иборат бошад. Якум шарта мегӯяд. Дуюм шартша мегӯяд ки ба қафои камера съёмка кунед. Яъне камераро хеле дрозак нахапен, съёмка накунед. Хеле товуштем, анам хеле съёмка кунед. Барои чӣ? Барои чи ай пеш нема қафо, барои ки ҳама вақт камераи фронтални пеш, яъне селфи мекунем ку вай качествоаш пасттара ай қафо. Ва дар ёд бигирем ки качествои видео зависит мекунад ки шумо ғолиб мешед ё не. Баъд сеюм ва чи аз правилаша мегӯяд ки агар ки возможност дошта бошем барои бихоҳем ки ғолиб шем ва 500 сомона бигирен, мисол як бародаратон шуморо съёмка мекунем, хеле телефона қабила съёмка дорад, шумо худтон наушник айку наушник дар гӯшотон и плюсш чи наушник дар гӯшотон мегирем, дар камера дар телефон мезанем, камераша гирон мекунем ва телефонам дар кисатон мезанем, урам плей сар метен, чтобы ай микрофон наушник овозтона отдельно запис кунад, баъд ро метонем мо дар роҳӣ кунем. Ёки диктофонам истифода барем ва бисёр вақт диктофон качествоаш паст аст, барои ҳамин сабаб метавонем лучши чемай диктофон чиро истифода барем. Мо видео камерара ва ира мо овозш отдельно роҳӣ мекунем, видеош отдельно мо оро мечаспонем ва качествои зур мешавад ва вероятности бо овозтона мо ба Adobe Audition обработка карданам дорем ва мекунем. Барои мо вероятности победител шидантон калон мешавад агар ҳамин шартҳоро иҷро кунем. Чорум шартмон мегӯяд ки минусовкаҳои фақат айморо истифода мебарем. Ягон та мисол авторский айхта дорӣ мумкин нест. Минусовкаҳои моро ай телеграм канали 221 су дар силкаш дар комментария ҳастай ҳамуҷа медроем минусовкаҳои фақат айморо истифода мебарем. Панҷум правилаша мегӯяд ки мисол сар мешавад, ҳамун сар шиданда никтона мегирен ва номи тректона мегӯем. Мисол мегӯем MC ник номи трек ҳам хеле мегӯем ва и обязательно барои ки мо бидонем ки ки иштирок кард ва номша просто роҳӣ кунӣ намешавад. Баъд бо як возможност дигар, мисол ман судя мешавам ва бисёриҳо мумкин бигӯянд ки судягӣ мекунӣ. Ман возможност надорам ягон судяи дигарро биёрам, барои ки ман хона даштагим, худтон чӣ хеле дистем ва возможност аст ки кадоме мехоҳад иштирок кунад ва зур баромад мекунад, аввалаш да мегӯяд ки ман меҳмонам, яъне ман гостум, агар ки ҳамин гапа гуфт ман ӯро судид намекунам, яъне видеоша мемонам, не ки судягӣ намекунам. Ҳафтум правилаш ин ки ҳамун видеои кардагитона ҳаматона дар Viber дар иҷо не, фақат дар Telegram как файл роҳӣ мекунем. Мисол отправить видео не, отправить файл мекунем, баъд дар ҳамунҷо бирӯни телефонтон ҳамун видеоро выбор мекунем, как файл роҳӣ мекунем ки чтобы ҳаҷми калон хади биёяд, качествои баланд хади мо бигирем мешавад ва ӯро монтажда партоем ва ирам бо возможности чемпион шидантона калон мекунад вақте ки качествои видеотон баланд аст. Ҳаштум правилаш минусора ай телеграм канали 221 мегирем. Ма силкаша дар комментария мондагиам, мешуд чорум бура упоминат дорам. Ва нӯҳум правилаша мегӯяд ки то рӯз сешанбера видеотонро мо қабул мекунем. Агар рӯзи чоршанбе видеоро роҳӣ кардем, уже ҳамун видеотон иштирокчии таланти ҳафтаи оянда мешавад. Яъне мисол ҳозир агар ту видео роҳӣ кунӣ рӯзи сешанбе уже мо видеоро таланта мебурем, талант 8.
агар ки рӯзи чоршанберо икунем уже видео дар талант 9 меғалта барои аму пешакӣ вибр кунем ки дар кадом талант иштирок мекунем баъд онҷоро рӯй кунем. Даҳум правилаша меяд ки приза фақат якум ҷо мегирад 500 сомона тамом дигар ҷода сум наметем барои ки бюджет ҳамиқай. Ва 11 правила меяд ки агар видео ёки звук качествоаш паст боша ёки овоз паст боша мутаассифона видеоро қабул намекунем ва иштирокчи талант шида наметонем. Ва дар охир ҳаматона мегӯм як бародар хати маслиҳат кардем Амрик хати яъне номи чиш битмейкерай Rima Gray Music ва охирда минусовкаҳои нави амуро мемонам ва дигар талантмона ӯ дастгирӣ мекуна. Ҳаматона саед метавон минусовкаҳоша гӯш кунем. Агар ки дар кор боша информация дигар марҳамат кунем баъд дариш информация метавон Rima Gray Music марҳамат гӯш кунем. Давоми видео фақат минусовкаҳои ҳамбор. Rima Gray on the beat. Rima Gray